Ассалому алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, навори навбатии мо ана ҳамин хона аст дӯстон, хонае ки дар пеши налоги Фирдавсӣ, ноҳияи Фирдавсӣ. ин тараф дарё, ин тарафи налоги Фирдавсӣ дӯстон. Тарафи Султони Кабир, ана ҳамин хона аст, ризош аз ана тараф ҳафтум ошона. ширкати софсавдо тахфии якмоҳаи худро эълон мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кирмҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. хоб дӯстон, то охири видеоро тамошо кунед. ҳозир ба даруни бино медароем, ҳамаи маълумоти пурраша нишон метем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ҳамин хона аст, тарафи налоги Фирдавсӣ, тарафи дарё. ҷои парковкаи мошин, ду падес, дӯстон, ана ба 7 мошина баромадем. 2 то лифт, якта грузовой легковой калидор. Дӯстон, падес полный кафел, ремонт ҳаст. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. хоб, медароем ба даруни хона. ана ҳаминҷо гап мезанем дӯстон. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, налоги Фирдавсӣ, доми 16 этажка, 7-ум этажи хона, духонага аст дӯстон, 53 квадрат. ин калидораш. нигоҳ кунед, хона тақсим меша як хона, ду хона кухня ҳаминҷо. аз сари роҳ дӯстон, як душевой, отдельная полный кафель, стиральная машина. даро ҳама як свет, полот ламинат. ҳуҷҷатхона, термикс. хоб, ростаки нигоҳ кунед дӯстон. кухня, неҷа плита сенсорни мондагиай, кухни гарнитур, об свети тарафода проблема нест. акошка мондаги анаиҷа хона мешавад дӯстон. нашод батарейкоро мечаспонанд дӯстон, ба ҳамин наздик мечаспонанд. техпаспорти хона уҷа ҳамин дома ҳамара тақсим кардаган. нафаре ки ҳамин хонаро мехаранд, рост ҳамун техпаспорта ба номи ҳамун одам мекунанд дӯстон. ҳобина нигоҳ кунед дӯстон, рост акина дарё. гуфтем ки налоги Фирдавсӣ аст. аз тарафи роҳ ин роҳ медроем, налоги Фирдавсӣ мешавад. ҷои кондитсионер,
натяжной потолок задагия. Не хуне калон залыш. Ҷам батарейка ҳама ҷоша батарейкошуно мечаспонам. Хонара нав ремонт кардагиан. Оли ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест аст. аз ин тарафам тарафи роҳа нишон метиҳем дӯстон. ҷои парковка, детский площадка дар пеши дом ҳаст дӯстон. Дин инҷа кухня гуфтем, хона. Хона дар инҷо, ҳоҷатхона, ванна. Инҷо калидор. Падезам падези зебо аст дӯстон. خب ناحیه فردوسی налоги фирдавсӣ дӯстон доми 16 этажа 7 этаж хона 2 хонага 53 квадрат. нархи ин хона дӯстон ба курси милли 430 000 сомон ба доллар 41 000 доллар дӯстон. рубл қатӣ 2 425 000 рубл дӯстон. номерои телефон барои тамос 985 90 60 06 ватсап ҳаст. дар ана ҳамин номер занг мезанед дӯстон. соҳиби мулк маълумоти пурраи хонара метиҳад дӯстон. нашуд реклама дар номерои боло буда реклама занг мезанед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб раҳмати калон барои диққат.